нафаре бояд ифтихор кунад ки дар ҷомеа саҳми арзандаи худро гузоштааст. ин нафар донишманд соҳибистеъдод буда метавонад. салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон, шумораи навбатии барномаи ифтихор аст. манзури шумо. баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. ҳаёҷон ҳамрохонов 6 феврали соли 1998 дар шаҳри Ҳисор ба дунё омадааст. баъд аз хатми мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Миратулло Атоев ба Консерваторияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов дар шуъбаи сарояндагии академӣ дохил шуда, айни ҳол донишҷӯи курси чоруми ҳамин консерватория мебошад. шахси соҳибистеъдод, кунҷкоб ва эҷодкор буда, пайваста тамрин карданро дӯст медорад. ӯ дар зиёди чорабиниҳои сатҳи баланд ширкат намуда, сазовори диплому ифтихорномаҳои зиёд гаштааст. барои мисол, дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ки соли 2019 аз ҷониби пешвои миллат роҳандозӣ гардида буд, ҳаёҷон дар он дар номинатсияи сарояндагии жанри академӣ ширкат варзида, сазовори мақоми сеюм гардидааст. тамошобинони азиз, ин лаҳза мехоҳем доир ба маҳорат, ҳунар ва истеъдоди Ҳаёҷон Ҳамрохонов шуморо аз наздик шинос кунем. салому алайкум. салому алайкум. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. хуш бошед. хуб, сараввал мехостем дар мавриди худ каме ба тамошобинони шабакаи Баҳористон маълумот медодед. пеш аз ҳама салому дуруди бепоёни худро ба ҳамаи тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон мерасонам. чӣ гуна ки мо медонем, шумо яке аз иштирокчиёни барномаи ифтихор дар соли 2017 будед ва мегуфтед ки кадом дастовардҳо дар ин миён буданд? хеле дуруст қайд кардед. дар он вақте ки ман дар барномаи ифтихор ширкат варзидам, 3 сол пеш ман танҳо ғолиби шоу барномаи озмунии Парвин дар соли 2016 будам. ва ҳоло бошад, хушбахтона ман дар байни ин тӯли ин 3 сол ман ба бисёр ҷоизаҳои нав ноил гаштам. ҳамчун ман бештар тамошобинон чӣ хеле ки медонанд, ман бештар ҳамчун эстрадасаро баромад менамоям ва дар ин тӯли 3 соли охир ман худамро ҳамчун эстрадасаро не ё ҳамчун овозхони академӣ санҷида истодам ва ин санҷишҳои ман барбод нарафта истодааст ва ман дар озмунҳои олимпиадаҳои дохили ҷумҳурӣ ва берун аз марзи Тоҷикистон ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гашта истодам. акнун биёед дар мавриди дигар дастовардҳоятон камтари дигар ба тамошобинон маълумот медиҳем. инҷо мо чӣ гуна ки мебинем чандин диплому сипосномаҳои дигар ҳастанд. мегуфтед ки инҳо аз кадом озмунҳо ҳастанд? ин дипломи шоу барномаи озмунии Парвин аст. ин аввалин дастоварди калоне аст ки ман сазовори ин гаштам. дар ин озмун ман ҳамчун эстрадасаро ширкат варзида сазовори ин ҷоиза гаштам. бале, яъне ин диплом махсус аз телевизиони Баҳористон аст. бале. саломат бошед. ҷон ёрамонамон дилбари ягонаи ман офати замонаи ман ё маро бубар ба хонет ё биё ба хонаи ман дилбари ягонаи ман офати замонаи ман ё маро бубар ба хонет ё биё ба хонаи ман зулфи сиёҳ боло кун дилбари ягонаи ман гашта ба ман нигоҳ кун офати замонаи ман дарди дилам даво кун дилбари ягонаи ман ёр ба ман вафо кун офати замонаи ман дилбар ёра ҷавам дилбари ягонаи ман ошиқаки зора ҷавам офати замонаи ман вақте ки чой мерезӣ дилбари ягонаи ман пиёладора ҷавам офати замонаи ман дилбари ягонаи ман офати
آفت زمانه من یا مرا ببر به خانت یا بیا به خانه من برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش گویا که دلم برده سو پروا ندارد گویا که دلم برده سو پروا ندارد از حال منی مسکین خبر ندارد از حال منی مسکین خبر ندارد برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش تیغ زده بر سینه زی ابروی کمانش میخواستیم بفهمیم که چی سبب شد که شما محض همین پیشه رو انتخاب کردید. از اولای شما بودن یگون نفر سراینده؟ نه من در اویلا خودم تنها صنعتکار هستم. من باری اول من در ایدی الفبای خودم سرود سراییدم و این ابتدای روی من در ساحه صنعت گردید و بعد از همون ایدی الفبای هم وقتی من در اونجا سرود سراییدم من همین صنعت رو همچون پیشه خود انتخاب نموده این کسب رو دوست داشتم. سلامت باشید. بهترین در مورد اشتراک شما در چهاربینی‌های گوناگون میخواستیم کمی معلومات بگیریم. در این طول 3 سال در آزمون‌های گوناگون شرکت ورزیدم. یکی از آنها آزمونی داخلی در کنسرواتوار ملی برگزار گشت که من باری اول خودم رو همچون اپراسر رو در این آزمون سنجیدم و سزاوار جای سیوم و جایزه گشتم. این در سال 2017 بود و بعدا آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من رو به همگان معرفی نمودم و من خواستم در این آزمون خودم رو همچون سراینده اکادمی بسنجم و دیدم این نامیناسیون در اونجا جایگیر است و کوشش به خرج ورزیدم که در این آزمون اشتراک نمایم و خوشبختانه از همه دورهای این آزمون جمهوری گذشتم و میناداری خودم رو به واسطه به پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان میرسونم که برای بهر ما جوانان این خیل آزمون ها رو برپا نموده و ما جوانان به یگان خیل ممنونیت میتوانیم استعداد و مهارت خود را صیقل دهیم و در این خیل آزمون ها شرکت ورزیده سزاوار جایها گردیم و نامبردار خلق و ملت خود باشیم. سلامت باشید. واقعا هم چگونه که همگان میدونند و بار دیگر یادرس میشم که هر نفری که در زندگی در این یا آن کسب انتخاب نمودهش البته زحمت میکشد، تلاش به خرج میدهد و البته فکر میکنم که او در زندگی بردی است و میتواند در جامعه سهم ارزنده خود را گذارد. و گفته های ما را همین دیپلم و سرتیفیکات و سپاسنامه هایی که در نزد ما است اثبات میکند. خب تماشابینان عزیز، یک چیز دیگر را باید یادرس بشیم که هیجان غیر از اون که با آوازخوانی مشغول است همزمان با ورزش نیز رغبت به اندازه دارد و حالا در اینجا یک سرتیفیکات در دست من است. این زمان میخواهیم در مورد این سرتیفیکات هیجان کمی با ما معلومات میداد که این سرتیفیکات از کدام نمودی ورزش است و از کجا این رو شما به دست آوردید؟ این سرتیفیکات از نمودی ورزشی کاراته کوکوشینکای میباشد که من این رو 3 سال پیش به دست آوردم. این از یک دور به دور دیگر گذشتن است. میانبند خود رو عوض نمودم، از میانبندی سفید به میانبندی نارنجی گذاشتم که این باعث افتخار است. به اندیشه شما برای این همه رو به دست آوردن چی لازم است؟ به اندیشه من شخصا فکر می‌نمایم برای به دست آوردن یک جایزه خیلی مهنتی زیاد باید کشید، چون که به مهنت راحت نیست. این رو همگان میدونن و باید ما کوشش کنیم. حالا که ما جوانیم، دنیا پر از جوانی است. این سخنها بیهوده نیستند، چون که ما در جوانی خود کوشش نکنیم بعداً که سن سالمون که رفت الکی دیر می شود. ما باید در همین جوانی کوشش به خرج ورزیم، باید دانش رو صیقل دهیم، با آداب و رفتار نمونوی خود می توانیم این گونه
ба дастовардҳо ноил гардем. саломат бошед. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи ифтихор аст манзури шумо ва қаҳрамони барномаи мо ҳастанд ҳаёҷон ҳамроҳхонов. хуб, чӣ гунае ки ҳамаи мо шумо медонем, чанд моҳ пеш аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман миёни қишри ҷавони ҷомеа хуб роҳандозӣ гардид ва албатта ҳаёҷон ҳамроҳхонов дар он ҷо ширкат карданд, албатта дар номинатсияи овозхонӣ ва мақоми сеюмро сазовор гардиданд. ман мехостам ки дар мавриди ана ҳамин озмун каме ба бинандаи шабакаи Баҳористон маълумот медодед ки шумо ана ҳамин дипломро чӣ гуна ба даст овардед, яъне то ба даст овардани ана ҳамин диплом чӣ қадар роҳҳоро шумо тай кардед? хеле дуруст қайд кардед. чӣ хеле ки ман дар боло қайд намудам, вақте ки ман дар оинаи нилгун таблиғи ин озмунро, озмуни Тоҷикистон ватани азизи манро дидам ва фикр намудам, гуфтам ман бояд дар ин озмун рафта иштирок намоям. барои ман ғолибият муҳим набуд, барои ман иштирок муҳим буд, чунки дидам дар он ҷо номинатсияи сарандагии академӣ вуҷуд дорад ва ман хостам дар ин номинатсия рафта худамро санҷам ва рафта худамро номнавис намудам. аз заври шаҳрӣ ин озмун ширкат варзида суруди санои меҳрро бо оҳанги устод Миралӣ Достизода он сурудро сароидам, сазовори ҷои аввал гаштам ва баъдан ман роҳхат ба даври минтақавӣ ёфтам ки даври минтақавӣ бисёр ҳам ҷиддӣ буд. рақобат хеле бисёр буд, рақибони ман хеле зиёд буданд ва ман кӯшиш намудам ки аз байни онҳо бо сари баланд бароям ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёбам ва хушбахтона бо кӯмаки устодони азизи худ, бо кӯмаки устоди азизи худ Содиқ Нуруллоев ва Бахтиёр Иброҳимов, Тоҷиддин Раимов, ман бо кӯмаки ин устодон, бо масъалияти ин устодон суруд интихоб намудам ва дар ин озмун дар даври минтақавӣ ширкат варзида ва роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ ёфтам ва баъдан моро ба театри давлатии опера ва балет даъват намуданд, ғолибони даври ҷумҳуриявиро, ва ба мо гуфтанд ки фалон рӯз рӯзи баромади шумо аст, шумо тайёриятонро бинед. ва ман даро рафта аз устодони азизи худ маслиҳат гирифтам, ҷиддитар тайёрӣ дидам ва ба даври ниҳоӣ омадам ва ман вақте ин сурудро сароидам ва суруд ба анҷом ёфт, ман чашмҳои худро пӯшидам, то ки гуфтам набинам ҳамин баҳои ҳамон мондагии онҳоро, чунки хеле дар ҳаяҷон будам ва вақте дидам 2 то 9 6 то 10 гирифтам ва аз ин хеле хушҳол гаштам. боварӣ надоштам ки ман дар ин озмун ин хелбалро сазовор мегардам ва баъдан ба ман сазовори ҷои сеюм донистам ва аз ҷои сеюм гирифтам. ман аз ин хеле роҳафтода нестам, чунки ман чӣ хеле ки дар боло қайд намудам, ин аввалин озмунест ки ман худро ҳамчун сарояндаи академӣ санҷидам ва ин санҷишҳои мо барбод нарафт. хуб, чӣ гуна ки мо аллакай иттилоъ гирифтем, шумо суруди ватандориро дар даври ниҳоӣ пешниҳод кардед. кадом суруд буд? метавонед як 4 мисраашро замзама кунед? бале, суруд бо қалами Гулрухсор Сафиева ва ба оҳанги устод Миралӣ Достизода. суруд ном дорад санои меҳр. зи савти руд мерасад навои ишқ, зи чангу уд мерасад садои ишқ, зи панҷ хитъа мерасад паёми дӯст, зи панҷ руд мерасад санои ишқ, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи ватан, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи ватан, ягонаи ватан. бинандагони азиз, вақте ки мо меҳмононро ба барномаи ифтихор даъват мекунем, дар баробари оне ки доир ба дастовардҳои онҳо ба шумо маълумот медиҳем, ҳамзамон аз истеъдоди онҳо низ шуморо воқиф мекунем ва ин лаҳза мо мехоҳем ҳаёҷонро на дар жанри эстрадӣ ки худ месарояд, балки дар дигар жанрҳо низ бисанҷем. хуб, ҳоло метавонед дар жанри шашмақом шумо як 4 мисра пешниҳоди тамошобинони шабакаи Баҳористон гардонед? бале, албатта ман ки худ хатмкардаи мактаби интернети миёнаи махсус санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Ратулло Атоев мебошам. ман тӯли
дар ин мактаб таҳсил намудам. Ман ҳамчун шашмахонсаро дар ин мактаб таҳсил намудам ва дар синфи устод Тоҷдин Раҳимов маро аз нозикиҳои ин намуди жанр бохабар намуданд ва миннатдории бепоёни худро ба устоди азизи худ Тоҷдин Раҳимов мерасонам, ки маро дастгирҳои зиёд намуданд, то ки ман аз ин намуди жанри санъати асили анъанавии шашмақом бохабар бошам. Ба мизроби дигар қонуни ишқат соз мекардам, ба мизроби дигар қонуни ишқат соз мекардам, навои пардаи ушоқат аз шаҳноз мекардам, навои пардаи ушоқат аз шаҳноз мекардам. тамошобинони азиз, дар мавриди Ҳаёҷон Ҳамроҳхонов як сӯжеро омода намудем. ин лаҳза як ҷоя тамошо мекунем, дубора бармегардем ба студия. ҳоло бошад дар оркестри эстрадии гулшани муассисаи давлатӣ иттиҳодияи гурӯҳҳои эҷодиву консертӣ ба ҳайси сароянда фаъолият намуда истодааст. бисёрҳо орзу мекунанду халос, лекин барои амалӣ гаштани орзу бояд бисёр меҳнат кунӣ. ва аз оне ки ҳаётҷон гӯем ба ҷону ҳоли ман намемонд, арӯзҳои аввал устод инашро нишон дид, устод инаш чӣ хел мешавад ва маҳз ҳамин кунҷковию гӯем меҳнатдӯстӣ маро водор кард, ки ман ӯро ҳамчун шогирд қабул кардам ва чунин ҳам шуд ва имрӯз ман бо ифтихор гуфта метавонам, ки Ҳаёҷон шогирди ман аст. Ман хурсанд аз он ҳастам, ки ба ғайри оне ки дар жанри эстрада суруд мехонад ва инчунин кӯшиш мекунад, ки дар дигар ҷодо, дар дигар жанрҳо низ суруд сарояд, яъне чӣ классикӣ ва чӣ гӯем овозхонии академӣ. ҳамзамон қаҳрамони барномаи мо дар зиёди чорабиниҳои муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон фаъолона ширкат меварзад. бояд қайд кард, ғайр аз сарояндагӣ ба навохтани асбобҳои гуногун аз қабили асбобҳои торӣ, зарбӣ ва нафасӣ машғул буда аз ӯҳдаи он ба хубӣ мебарояд. дар оянда мехоҳам саҳми бештари худро дар ҷомеа гузорам, мегӯяд қаҳрамони мо. бинандагони азиз, ёдрас мешавем, ки барномаи ифтихор аст ва қаҳрамони барномаи навбатӣ мо ҳастанд. Ҳаёҷон Ҳамроҳхонов, шуморо бори дигар ман ба студияи шабакаи Баҳористон хушомадид мегӯям. Сипосномаҳои дигар ҳастанд, мегуфтед, ки инаш аз куҷо аст? соли 2019 барои ман хеле соли фаромӯшнашаванда мебошад, чунки ман дар ин сол ҳам дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ғолиб омадам ва аввалин сафари ҳунарии худамро ба хориҷа намудам, ки ин сертификат аз Федератсияи Россия дар озмуни Дилфиски игри ман ширкат вазида сазовари парчамбардори Тоҷикистон гаштам ва ин сертификат аз он ҷо мебошад. дар он ҷо шумо ба ҳайси сароянда ширкат кардед? Бале, ман дар он ҷо ҳамчун сарояндагии академӣ дар жанри академӣ ширкат варзидам. ва бовар дорам, ки дар минбаъда низ шумо дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ дар дигар мамлакати ҷаҳон ширкат намуда, албатта парчамбардори Тоҷикистони азизи мо мегардед. дар соли 2020 нақшаҳои шумо чӣ гуна аст? дар соли 2020 ман нақша дорам, ки сафарҳои ҳунарии худро хеле ба хориҷа хеле зиёд намоям. Мехоҳам ҷаҳонбинии худро васеъ намоям ва кӯшиш меварзам, ки дар ин сафарҳои ҳунарии худ парчамбардори ватану миллати худ бошам. саломат бошед. ман дар оянда ба шумо барор мехоҳам ва бовари комил дорам, ки маҳорати худ, истеъдоди худро дар оянда бозам сайқал медиҳед ва дар оянда яке аз шахсони албатта номбардори Тоҷикистон хоҳед шуд. саломат бошед. ташаккури зиёд барои иштирок дар барномаи ифтихор. ташаккури зиёд. ман аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон ва ба ҳамаи мухлисони азизи худам пеш аз ҳама саломатии умри дароз хоҳон ҳастам. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, агар шумо ҷавонед ва нигоҳ накарда ба ҷавонии худ ба чунин дастовардҳо ноил гаштаед, пас барномаи ифтихор муаррифгари истеъдодҳои шумост. ин ҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. то барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.
ابرویش ما را خرید و بنده کرد با کمانی ابرویش ما را دم آرام نیست سوپی زادی میدم در دیده ما خواب نیست چین و چین و چین و چین قدی دلا چین و چین چین و چین و چین و چین زلفی تو پر چین و چین